салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. имрӯз саҳар қатъи бозор рафтем. Ай бозор ҳозир буромадем. либосҳои мактабӣ, чизо барои мактаб да мондагӣ чизо, ҳами туфлиёшон нахарида буд, дафтар ручкоҳошон ваёшона дина заказ кардагӣ гирифта будем. либосҳои мактабишона ай ва духтарона цехи дузандагӣ гирифта будем. кофтучкаво туфливо намхали чизош нагирифта буд. амоша имрӯз рафтем гирифтем. ҳозир абети гарм ҷая ҷо истодагием, яду кор дорем. амрам чӣ кардем? Ай бозор буромадем, беҳад ҳаво гарм, ҳамхе офтоб, да ҳами гармӣ бозор да гаштем. ҳозир хона равам, ҳамаша нишон медиҳам чӣ харидем барои кӯдакон, барои мактаб тайёрӣ дидестем. бо мактаби мо да ҳар хел формо намемона, формои ягона ҳама бояд буша. хай ҳамун чизошона ҳамаша гирифтем, падбор кардем. амхали дӯстони азиз, барои кӯдакон ташвиш мекашем ки барои мактабшон ҳама тарафа либосошона тайёр кардем барои мактаб. бо ҳоли китобошон нагирифта, мактаби русия ай мо китобошона кофтанаш қин, ҳар хел китоб намешава мактаби мода барои кӯдакон. хай ку мебинем то мактаба бо я ҳафтаи дига ҳастай, бо китобошонам тайёр мекунем. нам хали дӯстони азиз, рӯза мо ай саҳар да гаштан будем ки кори мо буд шава. хай ҳамаи чиза шукри худо ёфтем, гирифтемшон, маҳқул шуд. качество чизо нағз хай нархшам вобаста дора ки чӣ чанд сум боша, ҳамон хел чизайда качествашон арзонон, бо качествашон сифатошон нағз нест, мебара ҳами я мода безеб мешава. ҳамаи чизое ки ҳозир гирифтам хай нағзоша, сифатҳои нағзша вай кардам, вибр карда гирифтам. ҳам хали дӯстони азиз, хай бо мо бошед. ина кӯдакон сухта пухтиян ай гармира. неки мо маскара намегирем дар ҳамун бозор, ҳама ба маска будем, бемаска намемонам бозори мода. ина Зайнаб бош майдаги маскаш да дастшай, бемаска мо намегардем да бозор. пешай дуромадан антисептик қатъи маска мекунанд да бозор. маскатон бояд боша, проверка мекунанд, баъд бозор медроем. ина костюм бруки харидагимон. костюм брука 500 сомон гирифтем. фирмаш духчам хушрӯ, качестваш хушрӯ, тёмно-синий. ина брукуш, инаи духтараки кофточкаш иҷаш куржива доштай, маҳқулм шуд. ин кофточкаша 120 сомон гирифтем. материалшам хушрӯҳак, тугмачоҳошам хушрӯ будай, хали камушкачоҳо дора, сангчоҳо дора. ишкал готкиш, инаи формае ки заказ карда будем духтарона. инаи костюмош, костюма ирам духтуш нағз маҳқул шуд. инаи сарафанаш озир мепӯшам, бо таношонда мебинем. намхали инаи туфличаш, туфлиёшон 120 сомон духтариш. айни инаиш бачагияй, инаҳа классика, иш 200 сомон. туфли чиз бачагӣ 200 сомон. ҳаяки чизои ами нағзша гуфтем бигирем, бо ҳаста ҳам я нархҳоя ҳаста то 400 сомон обуфо. ҳай мо средниша гирифтем. инаи харид додан да бозор, бӯи духӣ дора.
ай французки духиё будай ки буша букаше мақул шава бихарен гуфта хали дӯстон инҷа дафтарошон албомошон краваёшон қаламошон ая чанд чизошон ино гирифта китобошон ора бо як рӯз дига мегирем имрӯз амуқа чиз гирифтем сумкаш аёдум буромадай нишонтиё сумкаш ина дариҷа нархш ҳастай инами нарх гирифтем сумкаша ай магазин гирифтем ай бозор нагирифта будем яй магазини якта ребокай уҷа линингай аям магазин гирифтем и бачагонай качисаш нағзай хали сорокуи сиби пуштагита ина сарафани закаскадагимон костюмуш қати туфлиҳош пӯшидагӣ бурор костюм тако темада пуштадор тоҳку ина дӯстони азиз инам хали шлёпка гирифтам худамда ина сангакош сахтакак мулоимак будай сабук да хали коқа мулоим нева нормальни ниҷоаш дурнош чӣ дора мулоимакая ихе сабукай ҳами падошаш вайда сабукак барои ними ягонҷо равак берум пушак ҳами ягонҷо меброӣ ҳамуда хушроҳаки нежнияк чанд амуди дига доштам пешмаҳкамо я амуди дига рамбуд неудобни да и пешакш ини хали майдача ҳамуда поот намеброя хушроҳак вами сиё бо қати ҳамаи чиз пӯшида мешаванд ина ин амуд шлёпкара камта пештар гирифта будам иам навай ҳоли пӯшидагӣ нестам ира ҳамсоя оварда буд ай ҳамсоя харидам 180 сомон и турецкияй ҳамха удобни сабукак ами чизи сабук фақат ман мегирам барое ки удобни боша ба мулоимакай дырнаш коним чармшам тозаяй ин ҳамсоям хали дора барои фурӯшӣ ҳолиам ҳастай хонашда савдо мекунад ҳай кадомида ки дар кор боша номероша пурса дар комментария мегумша имина ҳамин намудо дора чанд намудои дигарам дора ҳамин намудаш мада маҳқул шуд сезони ҳамин омадестай тирамоҳ шуде ай пешай ина ҳози августай сентябр уже сар мешава пешмаҳкамай баъд пешмаҳкаме ҳаст ки удобниайдай хали сабукай намегӯӣ ки ягон дапур ягон чи ҳастай инам хали бо брошкошам хе сахтай как вечерни ҳамешада ягонҷо дапӯши ҳамиёш сахтай намекана ҳамаша проверка кардам ручнояй духтагияй ҳама жилка қати духтагияй ба қувватай ина костюм брука пӯшондем ина туфлё ваяш брукуш дурозай олира бурда калта кадан дар курай брукуш ихе дуроз то поён ина тарзи духтани примой ҳози тарзи поракунияй инами 5 сантиметр 8 сантиметр тарзи ваяй поракунишда қада мегирен дарозтар мегирен 8 сантиметр 8 гатови мегирен ина қада примоя қача гил ба гил мегиранд ин материала мел қати кашида ина иҷа я листи дига барои гил ба гил омаданаш иҷа профессионал шудагиам пора кунида ҷағ меҷағона материала калимаи лаъҷавия
نه پس ایشچیکا برای شما تماشا کنید طرزی پورکنی پریموی نم خالید راست قدم میمونیم برابر دوتا قدی پریمویا اینا طرزی روی من کشیده میکنیم میون یکی باشه 25 بشه که 4 تقسیمه انا توی ای 58 بیودره معلوم میشه که 55 بشه 55 نه 55 بده بیودرش خیلی دوخت اینجا برای ویتچکا برای همش رس شد چه پیشکی میگیره انا اینجا اوستین طرز Osnoš kaltaj? Četvrt. 3/4 Ostinoji na darozu na kalta miona. اینجا طول میه بو Manže to šaj bo tu kačka. Ezorush tarzi poraknish.